اینا دخترکو обувҳои фасони туркӣ акция рафтестай 300 сомон нами кам набуд ҳозир боша 150 сомон шудагай дохилиш хеле мехдоракай ғавсаки хушрӯ качествашда гап нест турецки тоза ина чанд расветка дора мана 150 сомон бозори Корвон тарафи дуруношо мехоша нишон додум ина нигоҳ кунем мехоша биненда духтаро бозори Корвон тарафи пажарка сеюм ба байни сеюму чорум дарвоза даян 103 магазин азиҷа ман авор бисёр дорум марамад ин ҳози боша инам хел аксияи беҳтарин рафтестай успед кунен мана нархошона 150 сомон кардан мана 150 сомон беҳад хушрӯ успед кунен духтарако ира бинен духтаро чихе хушрӯвай ҳамаш турецки тоза лорикои оригинал дига цветошам ҳаст акция рафтестай 220 сомон кардан мана 350 сомон буд ҳозир 220 сомони штага и цветш аст и цветш аст мана ин цвети сиёҳуш ҳаст бадана ёша бинен ёшам хушрӯвай бинен ҳам мехиш ҳам падошош оригинали туркӣ касседа дар корай марамад акция рафтестай аз акция қафо намонен 220 сомон бад хушрӯгира бинен духтаро мана иам акция рафтестай 220 сомон кардан шуна диден мехи дурун шабинен поён шабинен гелвиян оригинал ҳамаш 220 сомони успед кунен духтарако марамад беҳад аксияи хуб рафтестай бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин яди магазинои шишагӣ инаи чанд пулай инаи намудошам ҳаст марамад духтаро апаи чанд пулай и 250 сомон 400 сомон 250 сомон а иш чи мана ин намудшам ҳаст апа иш чанда ин намудам ҳастай хулоса духтаро марамад бохчуна метонен пурсен рақамошон ҳаст дар рӯи экран ина сапагиҳои фасони туркӣ акция рафтестай 220 сомон кардианшона марамад успед кунен замшави ин модело ҳаст баъд ина иҷада бо ина моделош ҳаст ози нишон метам 220 сомон беҳад хушрӯван хитон дида будем ки инора чандин авор доштем ҳозир 220 сомони акция кардагиан камуш монд успед кунен мана инҷада ин намудошам ҳаст диден каблукша бинен чихе удобни хушрӯ 220 сомон бозори Корвон тарафи пажарка 103 магазин ина намудам ҳаст диден чихе хушрӯвай тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин яди магазинои шишагӣ баъд медонен духтаро ина ира бисёр мепурсан ина настоящий оригинали фасоне ки 350 сомон кам нест иҷада овардаган ҳозир акция кардаган 200 сомон ин мехош оригиналай духтаро ҳеч намешава мана чанд намудаш ҳаст ҳамаша 200 сомонӣ кардан рақамашон аст дар рӯи экран бинависем бо катихучон ҳамсӯҳбат шавен инчунин анаи брендои мор оригинало ё 450 сомон будан ҳозир чанд сум шудан ё 450 сомона 450 сомона 300 сомон шудагай мана 360 акция карда будан ҳозир боша 300 сомон кардаган бренди мор беҳад кожаи фасони хушрӯ ин моделиш дига хелай иш дига хелай мана нигоҳ кунен ҳам қафасонан рақамошон аст дар рӯи экран бинависен бо катихучон ҳамсӯҳбат шавен ина зела мепурсен духтаро турецки тоза марҳамат обувҳои зела туркӣ оригинал иҷада чанд намудуш астай бренди мор астай зела аст 270 и пеш чанд сум буд бе акция чанд сум 350 ҳамаи ҷо ҳама нархира медонад 350 сомон буд ҳозир 270 сомон шудагай успед кунен духтаро смс мор баъд ини туфлича корам бинен ҳамаш брендови хушрӯе ҳастанд ки ай пеш биён як бурак бинеда каблукошонам удобни яки хушрӯ ҳамаша акция кардан 270 сомон бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин яди магазинои шишагӣ духтаро омада натонен бинависен хучон шумода доставка мекунам новинкара бинен духтаро чихе хушрӯва ина марҳамат беҳад фасонай турецки нархшон 320 сомон ина касе ки мехоҳа новинка ҳатман биёен анами нуқтаи савдо оз дигар новинкошонам нишонтон метам бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин яди магазинои шишагӣ анаи 320 сомон иш чандай
ана ин амудуш ям новинка духтаро 280 сомон турецкий тоза баъд иҷада бо сиёҳшам ҳаста я сиёҳам дора сиёҳшам бинен чӣ хушрӯай 280 сомон ана баъд бисёриё инаира интизор будиям иям ҳам хел духтаро ҳамаи размерош омадагай бори новинкаяй биёен ҳатман ай пеш тамошо кунен ина ин модел ҳаст баъд ин моделҳоро бинен чӣ хушрӯай 270 280 320 ҳам хеле нарх доранд мана марамад биёен баъд ин шлёпкагиш омадаай ин моделам фасони бад ин шлёпкагиш чанда япа 250 сомон будай духтаро диден ҳам удобне ҳам хушрӯ 250 сомон сифаташ беҳтарин сифат ай ин тараф чандиян ин шлёпкаи тараф Ana я десе ё ҳамаш ина ё 250 250 сомон духтаро нигоҳ кунед Ana ё 240 250 сомон ана ин тараф боша 200 сомон ин тиграм 200 сомон ана ёш боша акция шудаги 200 сомон мана ё 200 сомон и 250 ин бошад 140 мана диден иш дига хела иш дига хел ина ин тараф 140 сомон хулас биёен беҳтарин новинкаҳо шуморо дар ин нуқтаи савдо интизоранд ина духтаро удобни фасон сабука ки хушрӯ бори Туркия арзон шидай 100 сомон марамад ина каседа дар корай чанд намудуш ҳастай 100 сомонӣ 5 моделая 100 сомон ҳамаш 100 сомонӣ марамад биёен ай пеш бобинед иша бинед чӣ хушрӯай бозори корвон айҷа тарафи пажаркаина байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин иҷада нигоҳ кунед ина ино чанд план ино 80 сомон ина бо 50 сомон хулас биёен ҳатман ай пеш бо тамошо кунен омада натонен рақамашон ҳаст нависен доставкатон мекунан афзолои ортопедически мепурсен марамад духтаро акция рафтеста инами 350 сомона 200 сомон шудагай он қахушрой зимистонда варианти беҳтарин марҳамат туркиян мана 200 сомон шудаган ази ина ёям 200 сомона ира бинен чӣ хушрӯай мана 200 сомон ортопедически духтаро ина моделшам ҳастай 200 сомон баъд ана ино 250 будан ҳозир 170 шудагай марамад каседа дар корай ҳатман биёен ай пеш бинен бозори корвонай тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагӣ ҳатман омада тамошо кунен агар омада натонед нависен чун дар авакак шумода доставка мекунан инчунин духтаро акция рафтеста ина иноро 100 сомон кардан мана 100 сомон ина мино 100 сомон шудагай зен чӣ хушрӯ баланд фасон туркияй пояфзолашон ҳамаш турецкияй духтаро биёен лорикои турецки духтаро арзон шид 280 кам набуд ҳозир 200 сомонӣ кардагиян мана чандта цветаш ҳастай 200 сомон тоза туркияй марамад биёен ҳамқа цветои хушрӯ дора баъд медонед шлёпкагиёшам ҳастай иёш 180 сомон 180 сомон ёш ҳамаи цветош ҳаст мана марҳамат метавонед биёен бо айпеш бинед мана 200 сомонӣ макасимош 200 сомонӣ шлёпкош 180 сомон туркӣ тоза аксияи зур рафтеста духтарако успед кунен нигоҳ кунен анами сумкои турецкира ҳамаша 100 сомонӣ кардагиян интихоб хеле зиёдай марамад биёен ай пеш тамошо кунен маъқултон меша мана бинен чихе фасончаян 100 сомон каддо меша мегирен 100 сомонӣ ина миёям 100 сомон ина қисми поёнам 100 сомон и тарафа бинен духтаро 100 сомоне ҳамаш бо падбрендай нигоҳ кунед гучи луи витон ҳама намудуш ҳастай 100 сомон ина ёша бинен чихе хушрӯчаян духтаро марамад бо иша бинен охи фасони бадан 100 сомон бо аз ҳар якташ чандтаи расветкаяй мана 100 сомон қисми болоям амина ина калоноям 100 сомонай духтаро мана ина нигоҳ кунед ина ёям 100 сомон диден фасониша ина ишам 100 сомон баъд новинкаотон ниёяя ина новинкаҳои хушрӯвардиян мана 100 сомон диден чихе фасончай хулас беҳтарин вариантҳо 100 сомон шудагиай дар бозори корвон
тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин. рақамошон аст дар рӯи экран. Агар омада натунед нависен, доставкатон мекунанд. бисёриҳо интизор буданд. Анаи ё чанд пул? 100 сомон. Ина марамат бинед чӣ хушрӯбай. 100 сомон ай. Аз ин авор доштем ку хамилён. Беҳад фасон 100 сомон. Диден? Аҷоиб хушрӯча ё. Ягон ҷо рафтанда хушрӯ 100 сомон. Иша бинед бо ин цвет чанд фасон. Ҳам материалш хушрӯ, ҳам хидиш. 100 сумия ё. Ман ҳамаш 100 сомон духтаро. Марҳамат. Мина метавонед хушрӯи кожаш аҷоибот духтаро. Бинависен бо шумода мефаҳмонанд. Доставка доранд куҷое ки хоҳен духтаро нависен доставка. Ин тараф 50 сом, ёш чи? Кашлёку 50 сомонӣ. Мана кадомиша мегирен? Туркиян 50 сомон. Ракои хушрӯ 80 сомона макасимкои туркӣ омад бо марҳамат. Ина касса интизор буд 80 сомонам қа хушрӯчаан ки турецкиян бо. Ина марҳамат чанд бор шид мегирен бо бисёриёда намераса. Биёен овардаган бори навин кашонда боз ҳам аз анами макасимкои хушрӯи 80 сома. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвозаяй 103 магазин, яъни магазинои шишагӣ. Бинависен дарава как доставкатон мекунанд агар ки худтон омада натонистен.